бародароне ки мара савол додем ки чӣ ба худат ба русӣ ҷавобшон намедиҳӣ. Бародар ба русӣ переводша чӣ бугум то шумо мегӯед худат русиро намедонӣ. Вақте ки тира савол додан зачем у тебя новый паспорт, мегӯӣ ки срок у меня паспорт закончился, новый паспорт сделал. Или первый раз в Россию приезжаю, поэтому паспорт новый. Ҳамин чиза намедонед шумо. Барои ҳамин чиз ма шумо бояд ки бо русӣ хати гап занам. У саволи қин нест. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. Бародаро, мавзӯи имрӯза дар бораи як камтар бизнес гап мезанам. Он шахсоне ки дар хоҳишманди ҳамин бизнес ҳастанд, бо диққат гӯш кунед ва як каме ҳам боша ёд бигиред. Хуб, бародароне ки мехоҳем ки бизнес сар кунед, яъне ки намедонем ки аз чӣ сар кунем, чӣ хел кунем, ҳамин каме ҳам ки боша хуб гӯш кунед. Ай опити худам гап мезанам, бизнеса чӣ хел бояд сар кунем. Бародарон, бизнеса сар мекунем ай кроссовки. Хуб, пеш аз гап задани нархҳо чизоша аввал гап мезанам ки да як коробка чӣ мешава, ки барои да як коробкаш чанд пар мешава, барое ки савол мешава, ҳамҷи саволотона худтон ҷавобтона мегиред. Нигоҳ кунед бародаро, коробкаи ҳамин кроссовки ду намуд мешава. Якташ ай 36 то 41 ай дадрунош, яъне ки 36, 37, 38, 39, 40, 41 6 пар, 38, 39 дутаи ай мешава 8 пар. Як свет мерава. Дуюм коробка мешава 41, 42, 43, 44, 45, 46 6 пар, 43 44 дутаи ай мешава 8 пар. Яъне ки коробкаҳо 8 париянд, 43 44 дутаи ай дигаш яктаи. Дуюм коробка боша 38 39 дутаи ай дигаш яктаи мешава 8 пар, як свет. Хуб бародаро, нигоҳ кунед. Савол мешава ки размер шаълишку, свет шаълишку мумкин нест бародаро. ҳамин як модела вибр кардӣ 8 пари ҳамин коробкаро мехарӣ, бизнеса сар мекунӣ. Ягон друн шаълиш кардан ино мумкин нест, ин кори номумкин аст. Хуб бародаро, нигоҳ кунед. Вақти як модела вибр мекунед, дар як коробкаш як модела, як света, ҳамин размери гуфтагим. Хуб, барои заказ кардан ина WhatsApp ма заказ мекунед, тамоми шаҳрҳои Россия роҳитон мекунам, бо дили пур бошед. Ҳар шахси хати ма ҳамкорӣ мекунам, бо дили пур боша. ана бародаро, барои чӣ хел савдош кунем, ҳозир ман шумода мегӯм. Зуруд намераса бародар, як коробка бихар бас айта, як коробка. Зуруд мераса ду коробка бихар, зуруд мераса се коробка бихар, 10 коробка бихар. Барои бизнес вложит кандакор, яъне ки бояд ки пул хоб кунӣ барои бизнес. И продукта нест ки бездев шава бупартоиша. Ҳеч намеша об фаҳместа. Хуб бародар, нигоҳ ки одамое ҳастанд ки дар Авито мефурӯшанд, яъне Авито мекушанд, дар Авито мефурӯшанд, Валбериста мефурӯшанд. Хуб, ҳастаи одаме ки дар куни мошинаш бор мекунад, мебарад дар стройкаҳо мефурӯшад. Мошинам ки надошта бошӣ, дар як рюкзак мегзарӣ, стройка ба стройка мегардӣ, мефурӯшад. Меҳнат мекунӣ, барои ки бемеҳнат намешава бародаро. Ё ки бигӯӣ ки телефонӣ бикунам, каналҳои YouTube ма дорам, як канали YouTube мехарӣ, ма дар канали YouTube видео мекунӣ, хитам ки нишон надӣ, камера тарафи ҳамон обув мекунӣ, нишон медиҳӣ. Масалан бародаро, ин ҳамин моделҳоро дорам, ин рақамом занг бизанед, тамоми шаҳрҳои Россия роҳитон мекунам. Хуб, барои ин бизнеста нархмониш бародаро, чанд сум мехаридӣ, ҳамон қадар болош мемонӣ, савдо мекунӣ. Ин қоидаи бизнес аст. Агар бигӯӣ бифурӯшум тез-тез, масалан арзон мемонӣ, тез-тез мефурӯшӣ. Моделҳои ман ай 550 рубл, ай 600 рубл сар мешава то 3300. Мара ҳастай WhatsApp дар каталог бинависен, суратша роҳитон мекунам. Группа дорам, дар группа добавит кунем бигем, дар группа добавитон мекунам ва ҳамин бизнеса пеш мебарем. Хуб бародаро, 10000 вибри кроссовки ай. Ина бародаро сезонам сар шудесай кроссовки. ҳамин чизи хадавой дар Россия ҳамин кроссовки ай. Баъд бародарое ки мехоҳад ки бо добавка дошта боша, масалан свитер, футболка, куртка, шапка, яъне чизе ки дар курайтон шумо муроҷиат кунед, ман ҳамон чиза ёфта ба нархи оптимуш равонтон мекунам. Ҷои Россия набоша фарқи надорад. ҳама шаҳрҳода компанияи Pek, Baykal сервис ҳастай, Zdekay, се компания дар ҳама ҷо ҳастай, роҳитон мекунем, бигиред бортона қабул кунед ва тиҷората сар кунед бародаро. Чем ҳамин рафта фақат стройка, ман намегӯям ки кори стройкаро партоем. Кори стройкаро амбуҷмед, ин корро амбуҷмед, ин кори интернет шид ки вақти дар интернет шид суратша қадим номрот мепартои, худаш клиент пайдо меша, занг мезанад ки масалан ҳамин модел, ҳамин размерша роҳику мегирӣ, роҳиш мекунӣ ба номи фамилияш ба почта. И дастафки ваям мерасаша, мегира боша, ваям даволин, трам даволин, масалан ҳам моз, ҳам миннатдорӣ ва дар ҳамин ҳаёт масалан бизнеса пеш мебарен. Ососта дар кали худтон мебиёяд идеяе ки бо чӣ кор кунем ки ҳамин бизнес калонтар шавад. Фақат аввалашда саршавиш ай бародар, ҳамин саршавиш қинае ки фикрӣ мешӣ, оё мефурӯшум, намефурӯшум. Бародар по-любому мефурӯшӣ. Ин кроссовки чизи хадавой ай. Ин продукта нест, як бор дига мегӯям ки безеб шава. Места ин рӯз нафурӯхтӣ, пага мефурӯшад. Пага нафурӯхтӣ, паги дига ҳатман мефурӯшад, як рӯз не як рӯз.
барои мо агар ҳар чанд ки метонен бори қимат бигирен, қимат бифурӯшен. Яъне ки бори зур гирифтӣ, ҳама одаме мехаҳад, агарам ба дасташ мехапа, бора мешиносам, як бори хубай мегираша. Агар ба фикри ман мувофиқ бошен, я лайк монен, фикротона бинависен дар комментария, бародаро, бо суҳбат мекунем. Бародароне ки доруи простатит мекуфтен, яъне ки одамое ки бемории простатит дорен, барои мардҳо аз ширкати доруҳои гиёҳӣ ба шумо як дута доруҳо тавсия метавонем ки результати хуб дорад ва тамоми шаҳрҳои Россия доставка бесплатная. Бародаро, ҳамиш хубае ки доруҳо гиёҳиянд, яъне ки аз гиёҳ тайёр шудагиҳанд, аз алаф тайёр шудагиҳанд, результати хуб дорад ва тамоми шаҳрҳои Россия доставкаи мо бесплатная. Дар WhatsApp ман муроҷиат кунед бе харзи доруҳои простатит, бо дору барои хароб шудан, барои фарбеҳ шудан, барои зирени чашм, одамое ки чашмошон хира шудагиҳанд. خب برای فربه شدن، برای خراب شدن، برای ریش، برای موی سر، خب برای آدمایی که فرزند نمیبینن، یعنی که تمام داروها رو داریم. واتساپ در مراجعت کنین، هم برای مرد هست هم برای زن. تمام شهرهای روسیه دستافکای ما بسپلاتنیه. همیشه خوبه که دارو گیاهی خیمیکات نداره و شرکت نادیاجنیه.